начнем раздачу. Многие просили, чтобы я им скинул там 5000 рублей, чтобы они начали пробовать зарабатывать на ракетке. Вашего баланса на ракетке, вот видите, вот такой, либо же вот такой там, либо вот такой. Надеюсь, вы меня поняли. Ассаламу алейкум, хамватанон азиз, худован хифзон кне, хоиш мекине, бади хад гуш кне. Мон кроси бами игра ва қимор вимор ҳеҷ ка кор надорам. Аммо бачаҳое ки дар тарафи Россия бозӣ мекунӣ, асҳаб Тамаев ёра тамошо мекунӣ, як ракетаи чиям хеле. Ман аз ғамхорӣ мегӯям, бародари тоҷик занг задай, бибинед ки чӣ қадар расход карай, ай кисаш яъне захира карда, як сифрша намегӯм, мегӯм ки ай 500 000 боло аст. барое ки 500 000 ки барои зиндагиш ҷамъ мегир карабад ба меҳнати ҳалол, бо рафта кредит гирифта, бо омада чико карай, ай сар бо возӣ кара ки вая барқарор кунам, иёшам сӯхт. Сӯхта болои сӯхта. ҳушёр шавед бародаро, ҳамин чиз худаш ҳаром аст, ҳамин чиз дурӯғ аст, ягон кас аҳамият натӣ. ҳозир як гап хабар шавад, як блогер як сана реклама мекунад, як блогери тоҷик. худо накунав чи 1001 ютубуш мебурорӣ. фанду фребту мекунанд ҳамин дигар миллатҳо, пайравишон мекунӣ. пайравӣ аз шайтону аз чунин шахсҳо ин ҳамчунин мешавад. эҳтиёт бошед. ба худо аз ғамхорӣ ман мегӯям, аз дилсӯзӣ ман мегӯям. ман ба насиҳат нестам, падар як хеле насиҳати падарта намегирӣ. аммо мебинем ба чишмо ҳаррӯза дар кӯчаҳо. ҳушёр шавед, шуморо ба як чӣ мегӯянд умед падару модар ба ин шаҳрҳои ғарибӣ рӯй мекунад. дафт кунед ин ракетау пакетау мақому лақама, ҳам меҳнати ҳалоле ки ҷамъ мекунӣ 50 000 100 000 ҳама як гирифта ба хонаҳотона биред. ай ин ракета мегирӣ, ина бозӣ мекунем, ита мекунем, бозӣ мекунем. ман ку боз мегӯям ба ягон қиморбоз, конкурсбоз кор надорам. аммо масъалаи ракеташай чишай беҳад ҷиддӣ рафта истодай. эҳтиёт бошед бародаро, аз шумо хоҳиш мекунам. худо ҳамаи моро ба роҳи рост ҳидоят кунад. бачаҳои моро камтар баъзеҳоеш ки дар ҳамин кори ғайҷан ба ақлшон кунанд, то ҳамин корро боз бидорам. фанду фиребай дурӯғ аст. илтимос аҳамият натие, гӯш накунед. асҳаб Тамаев инoro мусалмонанд, аммо чизои ғаш чӣ мегӯянд реклама кардааст. худо нигаҳдор.